ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаи фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд ай 55,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвун. 5 сотиқ заминай, 2 дар хона, об, свет дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро сӯрочна фурӯхта мешавад. нархаш 55,000 сомоняи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Конибодум. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 190,000 сомоняи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. 10 сотиқ заминай, 5 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. нархаш 230,000 сомоняи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Пронтепа. 6 сотиқ заминай, 6 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. нархаш 220,000 сомоняи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. якхонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 52 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон, бозор дар наздикиш аст. нархаш 180,000 сомоняи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. якхонага квартира дар 13-ум ошона қарор дорад. 60 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 274,000 сомоняи бародаро,
бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 18 микрорайон. як хонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 50 квадратный метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 237 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ. духонага квартира дар 7 ошона қарор дорад. 50 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 12 ошонага. хона дар наздики мактаб, роҳи калон, магазин дар наздикиш аст. нархаш 220 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 76 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 10 ошонага. хона дар наздики мактаб, бозор, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 295 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, 12 микрорайон. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 75 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 430 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони сино. 2 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня, падвал ҳам дорад. ремонти хонаҳо миёна. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 420 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ, маҳаллаи гулбутта. 3 сотиқ заминай, хона дуошонага. 5 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 700 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен,
زنگ زنید با معلومات بیشتر رو از صاحب خونه دسترس کنید. دوستان عزیز، ویدیوی ما با آخر رسید. اگر شما لایک موندگی نباشین، برای دستگیری کردن ما در ویدیو لایک مونید و فکراتون حتما در کامنتاریا نویسین. خیلی دوستان عزیز، هم مکس سلامت باشین. الله نگهبان همه ما و شما باشد. خیلی دوستان عزیز، تا ویدیوهای آینده. خیلی